Ассалому алейкум бародари азиз, хуш омадед ба канали Rule TJ. дар имрӯзанавормон 14 мошинҳои фурушӣ мешаванд. ай Хаммер, Land Cruiser, Prado саркада то Сечкаву, Зайчик, Вектрабеу, Вектраау, Элантрау, дигар. Барои ҳамин навъро ҳатман то охира тамошо кунед, лайка монед ва дар каналмон обуна шавед. агар шумо ягон мошини фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди мошинтон рой кунед. дӯстони азиз, ҳаматонро бо фарорасии моҳи шарифи Рамазон муборак мегӯем. бисёр бад гап намезанем, рафтем. якум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 1999 соли барориш, 1.5 литр мотор, задний привод, сӯзишвории бензин ва газ, коробка передач, механика. соҳиби мошин мега ки беҳуда занг назанен, мошин краска навай, ҳама садай, карочи бо арзон мешава, алишам мешава, ягон мошини соз боша советский. нархаш 11000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Opel Vectra A соли барориш 1995, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвории бензин ва газ, коробка передач, механика. газ, бензин 8 моҳ ҳуҷҷат, ҳолаташ хуб аст. нархаш 23000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Mercedes-Benz E-класс соли барориш 2008, передний привод, 3.5 литр мотор, сӯзишвории фақат бензин, коробка передач, автоматай. рангаш мокри асфальтай. срочно фурухта мешавад. харидори конкретни занг зана, илтимос беҳуда занг назанен, савдо дар назди мошин мегзара. нархаш 112000 сомонӣ. Opel Astra G соли барориш 2000, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯзишвории бензин ва газ, коробка передач, механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад, бо муомилаам дорад. нархаш 34000 сомонӣ. камтар зарур мондагиаи соҳиби мошин, агар не нест дар ин нарх. ин соли 2000. мошини фурӯшӣ Toyota Corolla Verso соли барориш 2007, передний привод, 1.8 литр мотор, рангаш мокри асфальтай, сӯзишвории фақат бензин, коробка передач, автоматай. ягон проблема надора, сел и поехал. мошин тозаҳай бениҳоят. нархаш 85000 сомонӣ. кредит через бонки алиф гирем агар 1775 сомонӣ ҳар моҳа дар муддати 4 сол бо пешпардохти 25500 сомонӣ. Toyota Land Cruiser Prado соли барориш 2014, передний привод, 4 литр мотор, сӯзишвории бензин, коробка передач, автоматай. нархаш 390000 сомонӣ. ва хотиррасон мекунем ки чир мошине ки дар имрӯза навор мондидестен дар шаҳри Душанбе қарор доранд. агар шумо аз дигар шаҳрҳо дар кор бошад, ба ҳазур дар комментария нависед. Mercedes-Benz E-класс соли барориш 1998, ҳамузайчикай, рангаш золотистияй, задний привод, 2 литр мотор, сӯзишвории бензин ва газ, коробка передач, автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 7 моҳ танировка ва 7 моҳ ҳуҷҷат, 4 диска баллони нав, пусидагии варид надора. шустракҳо ғам натен. мошин харда муомила дорад. алиш ягон мошини арзонтарда. нархаш 49000 сомонӣ бо савдоам мешавад.
Hyundai Elantra соли барориш 2017, передний привод, 2 литр мотор, сӯзишворӣ бензин, пробегаш ҳамагӣ 70 000 км, коробка передач, автоматай. Американка мебошад, срочно мошин фурухта мешавад, ай трейлер фуромадагиай, почти ҳамаи наворотот дорад, фул ҳамаш кор мекунад. Ягон камбудӣ надора, нархаш 130 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Кредит гирем 2714 сомонӣ ҳар моҳ меспорем бо пешпардохти 39 000 сомонӣ. ВАЗ Приора соли барориш 2012, передний привод, 1,7 литр мотор, сӯзишворӣ бензин, коробка передач, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, губкават кардагӣ, кондитсионер дора, карочи 100% срочно фурухта мешавад. Бо нархи 33 000 сомонӣ харидори конкретнида бо арзонам мешавад. Toyota Camry соли барориш 2007, передний привод, 2,4 литр мотор, пробегаш 883 000 км, сӯзишворӣ гибридай, коробка передач, автоматай. Срочно ба гуфти соҳиби мошин фурухта мешавад, кондитсионераш кор намекуна, алиш қати дига нарх ҳисобуш мекунем. Нархаш 76 000 сомонӣ савдоам мешавад, алишам чихе ки гуфтем мешавад. Ва дӯстони азиз, хотиррасон мекунем дар каналмон абзори ҳамин камри ҳастай, марҳамат бидроен тамошо кунем, беҳад шавқоварай. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1995, задний привод, 2 литр мотор, сӯзишворӣ бензин ва газ, коробка передач, механика. Рангаш чорни принт будай, дар ҳолати хуб қарор дорад, электропакет, подогрев сидений, люк, кондитсионер, ҳамаш 100%. Бо шинош зимистона мебошад, балонош зимистона. Нархаш 48 000 сомонӣ, кредит гирем 1003 сомонӣ ҳар моҳ меспорем бо пешпардохти 14 415 сомонӣ. Opel Astra F соли барориш 1998, передний привод, 1,6 литр мотор, сӯзишворӣ бензин ва газ, коробка передач, механика. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, хадавой, мотор, коробка 1000%, ҳуҷҷатош мутаассифона буд шудагиай, танировка 11 моҳи дига дора. Монитор, задни камера, люк, электронни чашкиёш, заводской, балонон 90%, конкретни харидор боша бо савдоам мешавад. Нархаш 33 500 сомонӣ. Хамери Фуруши соли барориш 2006, полный привод, 3,5 литр мотор, сӯзишворӣ бензин, коробка передач, автоматай. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, нархаш 130 000 сомонӣ савдоам мешавад, алишам мешавад. Мошини фурушӣ ВАЗ 2112 соли барориш 2007, передний привод, 1,6 литр мотор, сӯзишворӣ бензин, коробка передач, механика. Танировка документ 5 моҳи дига дора, 4 диска, балон, пачка, хадавои нав, дарун берун ҳама нав. Ягон дарча ёфтен соз када метум. Илтимос беҳуда ғам натен, мега соҳиби мошин. Нархаш 25 000 сомонӣ
кредит агар гирем 522 сомонӣ ҳар моҳа меспорем дар муддати 4 сол бо пешпардохти 7500 сомонӣ. ва ин буд охирон мошини фурушӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. ба ҳазур метавонед дар комментария нависен чӣ хели мошин шумо дар корай, мо ҳатман ҳам мошинтона меёбем. то бози дӯстони азиз барори кор шумода.